ташкилоти террористии экстремистии ҳизби наҳзат аз солҳои аввали соҳибистиқлол гардидани ҷумҳурии тоҷикистон фаъолияти худро пурзур намуда бо дастуру супоришҳои хоҷагони хориҷии худ ва як мамлакатҳое ки хосдори ин буданд мехостанд ба сари қудрат оянд. онҳо аз ин лиҳоз ба мардум исломро сипари худ намуда мардумро мехостанд ҳарчи зиёдтар ба тарафи худ кашанд. мардуми мо ки аксарият дар он замон мардуми бесавод буд, ба онҳо дода мешуд ва ба тарафдори онҳо рафта мешуданд ва ягона шахсоне ки муқобили ин амалҳои номатлубиёна мебардоданд ин мардуми зиёи олимон, омӯзгорон, шоирон, нависандагон буданд ва онҳо барои ин мардумро мехостанд ҳарчи зиёдтар ба куштору ба қатли онҳо баъд шиканҷа додани онҳо машғул буданд. соли 1999 вақте ки писари ҳамсояи мо аз федератсияи Россия омад аз коркунӣ, шабона 6-7 нафар аъзоёни ҳизби наҳзат бо яроқ бо силоҳ ба хонаҳои онҳо даромада аз ӯ талаб намуданд ки маблағи кор карданашро ба онҳо диҳад. ман ки ҳамроҳи ӯ будам, маро низ дар қатори ҳамин ҳамсоя латукуб намуданд, ба замин хуб намуданд ва ҳатто ба бехи гӯшамон аз силоҳ тир холӣ намуданд, чӣ қадар заданду тарс доданд то ин ки маблағашро бароварда диҳад. ва вақте ки маро пурсиданд ту низ аз федератсияи Россия омадӣ, ман гуфтам не, ман омӯзгор ҳастам, дар ин ҷо ба фаъолият маҷбурам, ба Россия намеравам. чанд дивай маро бисёртар шиканҷа намуда заданд ки ту омӯзгор ҳастӣ, ту коммунист ҳастӣ, ту бар зидди мо гап мезанӣ, гуфта дувай карданд.